ҳама он тавсияҳое ки оид ба пешгирии бемории сифати COVID-19 аз тарафи табибон дода мешаванд, аз тарафи аҳолӣ риоя карда шавад. аз ҳамаи ҳамватанони азиз хоҳиш мекунем аз эмгузаронӣ дар канор набошанд, ваксина гирифтанро барои худ қарор кунанд. барои варзишгар пеш аз ҳама саломатӣ лозим аст, барои ҳифзи саломатии худ ваксина гирифтан. тавсия медодам ки ҳама аз ваксинаи COVID-19 эмгузаронда шавад, чунки ин барои беҳдошти саломатӣ аст. ваксина гузарондан ин бехатари худамон аст. ман варзишгарам ва барои саломатии худ ваксина гузарондам. ҳамагон дастаҷамъона омада сари вақт аз ваксинатсия гузаранд, то ин ки худро ва аҳли оилаашон ва дигаронро аз бемории сифати COVID-19 эмин нигоҳ доранд. беҳтарин ва саршиностарин овозхонҳои тобноки тоҷикистон, ҳамзамон ҳунарпешаҳои халқии тоҷикистон бо далели ана ҳамин гирифтории вабо яъне даргузаштанд